саломи гарму ҷӯшон аз пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе. Субҳи барвақт ҳозир шудем ба масъаламин шаҳри зеботарини ҷумҳурии Тоҷикистон. дӯстони азиз, танҳо бо як мақсад ки ин ҳам бошад барномаи як рӯзи як шахсро таҳия намоем. дӯстон, имрӯз куллан дигаргун аст. имрӯз мо аз рӯзи овозхонҳо не, балки аз рӯзи як ҷавони боистеъдоди кишвар, як чеҳраи шинохтаи кишвар ки набошад Мубориз Усмонов мехоҳем тариқи барномаи як рӯзи як шахс маълумот диҳем. ман умед баро мебадам ки шумо барномаи имрӯзаи моро пайгирӣ менамоед ва мо бошад оҳиста оҳиста ба назди хонаи Мубориз Усмонов равона мешавем. ин барномаи як рӯзи як шахс аст. дӯстон, мо барномаро оғоз менамоем бо як рӯҳи идона. субҳи барвақт оҳиста оҳиста ҳама омада истодан ба шаҳри Душанбе, шаҳри зеботарин. мо барномаро оғоз менамоем. рафтем дӯстони азиз. аллакай мо дар назди бинои Мубориз ҳозир шудем. ба гуфтаи баъза нафарон Мубориз имрӯз маст дар ҳамин бино умр ба сар бурда истодааст ва имрӯз рости ман ҳам дар ҳаяҷон ҳастам ки барномаи мо чӣ гуна паси сар мегардад. зеро ин нахуст барномае аст ки мо санъаткоронро не, балки як ровии барномаҳои фарҳангиву фароғатиро наворгирӣ карда истодем. чун ҳамешагӣ мо ҳозир шудем. ҳанӯзам чашми мо дар даромадгоҳи масъаламин бино аст, лек ҳоло ҳам аз касе дараке нест. мо интизор ҳастем. хайрия, бинандаҳои азизу арҷманд, нафаре ки мо интизораш будем маҳз анамин нафар, аниқтараш Мубориз Усмонов ки имрӯз мехоҳем тариқи барномаи як рӯзи як шахс аз рӯзи вай маълумот диҳем. кушо рафта истодааст? дӯстони азиз, барномаи имрӯзаи мо ҳам оғоз гардид. мақсади мо, ҳадафи мо танҳо аз як рӯзи маҳз анамин ҷавони боистеъдоди маълумот додан аст ки умар рӯзаш чӣ гуна мегузарад. оё ягон фарқият дорад аз рӯзи сарояндаҳо? бештар мо сару кор доштем бо ҳофизон. пас пайгирӣ мекунем. дӯстон, мо ҳанӯзам аз қафои Мубориз рафта истодем, вале гуфта метавонам ки Мубориз ба назди фурудгоҳи шаҳри Душанбе ҳозир гардид. бо кадом мақсад? находем ки ба ягон шаҳр ё ба ягон мамлакат сафар дошта бошад. ман бо кадом мақсад инҷо омад? Мубориз аз нақлиёт фаромад, лекин гуфтаам наметавонам ки ба ягон мамлакат сафар дошта. агар сафар медошт, шояд ҳамроҳи худ бояд ягон чӣ медошт. ворид гардид. мо интизор мешем. дӯстони азиз, ниҳоятан Мубориз баро ман лек танҳо нест. агар ман иштибоҳ накунам, он нафар Дамирбек Олимов. фаҳмо. Мубориз барои пешвози Дамирбек Олимов инҷо омадааст. фаҳмо, аллакай мо муайян сохтем. ин абад куҷо меравад? бинандаҳои азиз, чун шумо пай бурда истодед, мо аллакай ба роҳ баромадем ва босам рӯзи Муборизро пайгирӣ мекунем. ҳамроҳи Дамирбек Мубориз ба куҷо рафта истодааст? намедонам, имрӯз шояд рӯзаш бо Дамирбек Олимов сипарӣ мегардад. умуман гуфта метавонам ки дар саҳнаҳои ҳунарӣ Мубориз сабку услуби хоси худро дорад. дар зиндагӣ мехоҳем нигоҳи Муборизро бифаҳмем ки дар зиндагӣ нигоҳаш чӣ гуна аст ва чӣ кору борҳо дорад паси парда. умуман сери муваффақ шуданашро Мубориз дар чӣ мебинад?
радифи сарояндаҳо мо кӯшиш карда истодаем ки як рӯзи чеҳраҳои шинохта новобаста аз оне ки санъаткор шояд ровӣ ё шояд дар дигар соҳаи варзиш ё дигар соҳа умуман мо кӯшиш менамоем ки рӯзи онҳоро ба шумо намоиш диҳем ки рӯзашон чӣ гуна мегузарад. муайян сохтем ки мубориз ҳамроҳи Дамирбек Олимов ба меҳмонхонаи Шератон ҳозир шуданд. мубориз аз меҳмонхонаи Шератон баромад. ин навбат куҷо меравад? рафтем аз қафояш. наздик 1 соат аст ки мо аз қафои мубориз рафта истодаем. куҷо омад ин навбат? мо мехоҳем муайян созем. дӯстони азиз, қаҳрамони барномаи мо ба дорухона ворид гардид. намедонам мубориз аз саломатии худ шикояте дорад. ман аз худаш ҳатман пас аз чанд лаҳзаи дигар пурсон мешавам. дору гирифта истодааст ё суҳбат карда истодааст? дӯстони азиз, мо бо маром пайгирӣ мекунем ки мубориз ин навбат ба куҷо омад. аслан гуфта метавонам ки мубориз воқеан ҳам истеъдоди хоса дорад, ҳам дар ҷодаи актёрӣ, ҳам дар ҷодаи гӯем ровигӣ ва ҳам суруд ҳам мехонад. уман барои ман ошно нест ва ман гуфта наметавонам ки инҷо куҷо бошад. шояд ягон ширкат, шояд ҷои дигар, шояд ягон мағоза. боз ба як чизи дигар чашми мо афтод ки инам бошад расми Мубориз Усмонов. онҷо навишта шудааст Ральф Лорен. мубориз баромад, аммо танҳо нест. кӣ бошад он нафар ки муборизро гусел карда истодад? дар даст чизе дорад. мо муайян месозем ки чӣ гирифт аз ин ҷо. дӯстони азиз, барои чӣ ин ҷо мубориз нақлиёташро манъ кард? киро интизор аст ин ҷо? мехостам дониста бошам. ҳатман вақт нишон медиҳад. фаҳмомас анамин нафарро. кӣ бошад ин нафар? барои чӣ ин қадар интизорӣ кашид? ва ин нафар аз куҷо баромадан аниқтараш? уман мубориз ба ҷойҳое рафта истодааст ки барои ман он қадар ошно нест. лек ба ҳар сурат ҳарчи бодобод мо рӯзашро пайгирӣ карда истодем. намедонам аз шаҳр берун ягон кор дорад. дӯстон, мубориз ба назди бозори Меҳргон омад. аммо бо кадом мақсад? нафаре ки ҳамроҳаш аст кӣ бошад он нафар? ягон дӯсташ ё шояд ҳамкораш? муайян месозем пас аз чанд лаҳзаҳои дигар. дӯстони азиз, чун шумо шоҳид ҳастед, ҳанӯзам мо дар назди бозори Меҳргон муборизро интизор ҳастем ва ҳанӯзам аз ӯ дараке нест. ба ҳар сурат мо дигар илоҷ надорем, чун ҳамешагӣ интизор мешавем.
ниҳоятан мубориз баромад бо он нафар хайру хуш. аслан кӣ бошад он нафар? ман ҳатман пас аз чанд лаҳзаҳои дигар аз худаш пурсо мешавам. умед дорам ки имрӯз зиддият баён намекунад барои идомаи барномаи мо. пас аз баромадан аз бозори меҳргон мубориз рӯзи худро идома дода истодааст ва мо бошад чун ҳамеша ки аз қафояш рафта истодем ва ман гумон мекунам фурсате фаро расид ки мо ба назди мубориз равем ва он сиру асроре ки байни гурӯҳи эҷодии барномаи якрӯзи якшахс ва мубориз ҳаст мо бояд ошкор намоем. ман умед дорам ки мубориз зиддият баён намекунад, зеро худаш ҳам маст дар анамин ҷода ҳаст, бо ҳофизон бештар сару кор дорад. умед дорам моро мефаҳмад. дӯстони азиз, мубориз ба назди вокзали шаҳри Душанбе ҳозир шуд. инҷо боз чӣ кор дорад? мо боз ҳам пайгирӣ карда истодем. ба ин макон барои чӣ омад аслан? агар ман иштибоҳ накунам, мубориз ба Лаф радио ҳозир шуд, зеро чанд ҳафта қабл мо ҳамроҳи Фараҳманд Каримов инҷо омада будем. аз ин хотир каму пеш ман дар ёд дорам. дӯстони азиз, мо дуртар аз мубориз ҳастем, лек ҳанӯзам аз нақлиёташ намефарояд. намедонам дар дохили мошин ман чӣ кор дорад. хуб, ман гумон мекунам фурсате фаро расидааст ки мо ба наздаш равем. умед дорам ки моро қабул мекунад, яъне барои идомаи барнома зиддият баён намекунад. ман умед дорам ва ҳоло чизе ҳам гуфта наметавонам. шояд барномаи мо дар ҳамин ҷо ба поён мерасад ё шояд идома меёбад. инро ҳамагӣ пас аз чанд лаҳзаҳои дигар вақт нишон медиҳад. мо ба назди мубориз меравем. рафтем. боз як меҳмони дигар. ассалому алайкум. ҳаким ворис, шумо наз дуруст? ассалому алайкум. шумо наз дуруст монда набошед. аз шаҳри Хужанд, телевизиони Танин. ман шуморо хуб мешиносам. хуб ман шуморо хуб мешиносам. Маҳмудхон, барномаи як рӯзи як шахс. бале, рости медонед мубориз, мо бисёртар бахшиш мо ташвиш дода истод. бисёртар медонед мо бо овозхонҳо сару кор доштем. мо имрӯз гуфтем як аз рӯзи ҳамкасба мо маълумот дем ки рӯзи ҳамкасби мо, яъне аниқтараш рӯзи мубориз чӣ гуна мегузарад. ташаккур. шумо ба фикри ман аз субҳ ҳамроҳи. бале, лекин субҳ ҳам гуфта наметавонам, то баромадани мубориз субҳ набуд. рости субҳ набуд, тақрибан соат нисфи рӯзи гӯям хато намекунем. бале, ман одатан ҳаминтар ҳадди ақал мегуфтед масалан мошин мешуштем ё ки мисли нафарон дигар мошин мегирифтем, мошини ягон қиматтар. ҳаминам мегуфтед ки аввал соҳибаш худам, шахсан худам. ман рости гап тамоман интизор набудам. ҳафтаи гузашта ҳамроҳи Фараҳманд омада будед ба сабт. то якан дӯста рости гап ҳайратовар яъни замон ман ба ваҷд омадам. рости гап мо танҳо мехоҳем ки умуман мубориз рӯзашро чӣ гуна мегузаронад. имрӯз гуфта метавонам ки мубориз яке аз чеҳраҳои шинохтаи кишварам ҳаст. ташаккур мегӯям. чӣ гӯям баъд аз чунин суханони хуб ташаккур мегӯям. беҳтаре. барои идомаи барнома мубориз чӣ мегӯяд? барои идомаи барнома аллакай ман гуфта метавонам ки мо худи ҳозир ман худи ҳозир рафта истода будам ба Лаф радио. ба Лаф радио меравем ҳаминтар. яъне мо ҳамроҳи шумо бошем, шумо зид нестед. аллакай зид шудаам наметавонам. дигар ба қавле ки гӯянд ҷавоб нест. танҳо ҷавоб ҳамин шуда метавонад ки ҳамроҳӣ мекунед маро. беҳтарин. бинандаҳои азизу арҷуманд,
имрӯз мо маҳз аз рӯзи Мубориз Усмонов ба шумо маълумот медиҳем, чун эшон хушбахтона зиддият баён накарданд ва ман то як андоза гуфта метавонам ки рӯзи Мубориз нисбати овозхонҳо каму беш бошад ҳам дигаргун ҳаст. Фарқ мекунад, фарқ мекунад. Ман ба фикри ман эҷодкорон пеш аз ҳама як реҷаи муайян надоранд. Реҷаи муайян надоранд. Баъзе нафарон барвақт соати 15 мехезанд ба диабет ё ин ки ба қавли баъзи хӯроки нисфирӯзӣ. Баъзе нафарон бошад мисли ман саҳар барвақт соати 12 мехезанд. Ҳар гуна аст. Ин вобастагӣ дорад ба кор. Вале фикр мекунам кори эҷодкорон ҳамин чизро талаб мекунад то як андоза. Бисёр мехостам ки он ҷойҳое ки шумо рафтед як ба мо маълумот медодед, лекин аз он хотире ки баъзан ҷойҳо барои мо рости тааҷҷубовар буд. Ба мисли дорухона. Аз субҳ агар бошед, сараввал мо ман ба куҷо рафтам субҳ ба назди Якум фурудгоҳ шумо хубтар медонед. Ба фурудгоҳ рафтам, ба назди Дамирбек Олимфуро мо пешвоз гирифтем, буро ба меҳмонхона бурда мондем. Баъдан дору гирифтем барои гулу. имрӯз ками аз саломатӣ хеле шикоят доред. Камтар. Аллакай хуб шудам, бале. Баъдан ба мағоза рафтем, ба мағозаи Ralph Lauren. Дар ин мағоза ман одатан харид мекунам. Мағозаи яъне либосҳо буд? Бале, мағозаи либосҳо аст. Ин бренди амрикоӣ аст, бренди либосҳои амрикоӣ мардона ва ман дар он ҷо харид мекунам намегӯям, зеро дурӯғ мешавад. Барои ман масалан ҳар дар як муддати муайян аз оне ки ман чеҳраи расмии ин бренд ҳастам дар Тоҷикистон, барои ман бепул медиҳанд либосро, ройгонро. Беҳтаре. Як нафари дигар ки шумо аз роҳ гирифтед ки буд? Ин дӯсти наздики ман аст, дӯсти деринаи ман аст, ҳамсинфи ман, дӯсти ман Назарбек аст. Мо амро рафтем ба хӯрдани питсо. Ки питсои аз ҳама болаззате ки Фабио питса мегӯянд, мо ба он ҷо хӯрдан рафтем. Одатан мо дар як ҳафта як бор, масалан ӯ агар вақти холиҳо ба дуюн ки мо ҳатман во мехӯрем ё хӯроки нисфирӯзӣ ё ки хӯроки шом мехӯрем як ҷо. асосан мо дар ин ҷо кор мекунем ва ҳамарӯза ин як ҷои кори муқаррар аст ва мо дар ин ҷо кор фаъолият мекунем. Мақсади асосан барои шунавандагон пешкаш намудани маълумотҳои шавқовар, масалан барномаҳои босифат, барномаҳои замонавӣ ки ба талаботи бешубҳа ҷавонон метавонад ки ҷавобгӯ бошад. Имрӯз ман ҳамин коллективи радиои мо ин коллективи ҷавон аст ки ҳар яки онҳоро ман шахсан худам интихоб кардаам ва ман шинос мекунам худоёзи бо онҳо ман нишон медиҳам ки чӣ гуна кор мекунам. Ман шуморо бори дигар хушомадед мегӯям ба Лаф радио. Умед баром мебарам ки барои шумо ҳамин муҳити мо писанд омада истодааст. Хуш беҳтарин. Уман аслан медонем Мубориз, ман аз фурсати худа истифода бурда ташаккур мегӯям барои оне ки инқадар ташвиш, инқадар кору бор, лек ба барномаи мо ҳам зиддият баён накардед ва ман бисёр мехостам оғоз кунем аз он замоне ки Мубориз фаъолияти худро нав оғоз карда истода буд. То ҷои ман иттилоъ дорам, шумо зодгоҳи шумо ноҳияи Ашт аст, вилояти Сур. Бале. Аслан омадан ба ин макон чӣ гуна сурат гирифт, чӣ боис гардид? Бисёр як қиссае мешавад ки қисса аз филми Болливуд гӯя мешавад. Болливуд гӯя мешавад. Барои чӣ? Барои он ки фаъолияти барандагӣ ман мо гуфта метавонем ки ин чиз тасодуфӣ гуфтан ин чизи хуб нест, вале ман гуфта метавонем ки ин чиз тасодуфӣ ба амал омад. Вақте ки ман дар курси сеюм, дар бахши сеюми донишгоҳи миллӣ ба ҳайси дар ихтисоси сиёсатшинос таҳсил мекардам, ба зодгоҳ, бале сиёсатшинос, бале ба ихтисоси ман сиёсатшинос аст. Барои нафароне ки намедонанд, ман
хатм кардам донишгоҳи миллии тоҷикистонро бо ихтисоси сиёсатшинос. Дар бахши сеюм рафтам ба зодгоҳи худ вақте ки таътилӣ буд. яъне ашт ба ашт шаҳраки шайдон инҷо зодгоҳи ман дар ҳақиқатам мо рафтем ва дар он ҷо яке аз дӯстони ман ки ин нафар ном дорад Наврӯз Сидиқов радиои якумини худро кушоданд. Ин якумин FM радио дар шайдон буд. дар ноҳияи ашт як чизе буд ки ҳайратовар буд барои ҳамагон радио. бале дар ноҳияи ашт ин тақрибан тасаввур кунед агар хато накунем як 5 сол пеш зиёдтар буд. ва ин нафар гуфтанд ки ман боварӣ дорам ки ту қобилият дорӣ ба ҳайси баранда метавонӣ ки худатро санҷӣ. ман гуфтам биёед месанҷем худамро. мо сараввал сабт кардем барномаро гӯш кардем. умуман ин чиз барои мухлисони радиои диёр чунон тез писанд омад ки мо худамон дар ҳайрат мондем. ё ки ту дар муддати 3 ҳафта ситораи ашт гашти яку як бора. ва ин чиз сабаб шуд гуфта метавонам ки Наврӯз Сидиқов ин нафар дар фаъолияти эҷодии ман як пайдевори асосии мустаҳкамро гузоштаам. ва баъдан ман 2 моҳ дар он ҷо кор кардам дар радиои диёр ва омадам ба шаҳри Душанбе. ҳамаи радиоро гӯш кардам ман. қариб ҳамаи радиоро гӯш кардам. IFM буд дар он ҷо, Азия Плюс буд, радиое ки он вақта буд. боз дигар радио буданд. ман ҳамаашро гӯш кардам ва барои ман намедонам дар ҳамон вақт писанд омад радиои IFM. ин радио аст ки танҳо дар он ҷо мусиқиҳо бо забони англисӣ садо медиҳанд. танҳо бо забони англисӣ. писанд омад, ман ба сайташон ворид шудам ва дар он ҷо занг задам ба рақамҳое ки дар он ҷо аст. ман гуфтам ман мехоҳам ба ҳайси баранда кор кунам, чӣ кор кардан лозим? онҳо гуфтам биё. баъдан рафтам барои ман як матнро доданд. ман матнро кушода хондаму мехел мо сабт кардем ва баъзе ҷо ки ман берун баромадам аз студия, аз дохилияи утоқе ки сабт мекунанд, баъзе ҷо ки берун баромадам барои ман директори он радио гуфтанд ки мо туро ба кор қабул мекунем, паго ҳамаи ҳуҷҷатҳояро биёр. анамитавр баъд аз муддати муайян аллакай маро ба телевизиони Сафина даъват карданд. лоиҳаи ҷило буд, лоиҳаи мусиқавии ҷило дар ёдатон бошад дар телевизиони Сафина. дар он ҷо кор кардам ман. ва баъд аз он маро даъват кардам ба телевизиони Тоҷикистон, шабакаи якум буд он вақт. бале мо лоиҳаи имшабро кардем. ин лоиҳа ман лоиҳае аст ки масалан бисёр нафар мегӯянд ки ба вечерни ургант монанд аст. мо ин чизро пинҳон намекунем. мо ин чизро равшан кушод мегӯем барои шумо. бале расман мегӯем ки барои шумо ин чиз дар ҳақиқат монанд аст. зеро ин чиз масалан моли шахсии вечерни ургант нест. ин чизе аст ки масалан дар тамоми дунё аст. дар таърихи зиёда аз 60 сола дорад ин гуна жанри барномаҳо. бори аввал дар амрико пайдо шудааст. Late Night Show мегӯям ки масалан Ҷимми Феллон мебарад дар он ҷо, Ҷимми Киммел мебарад. дар минтақаи Иттиҳоди давлатҳои мустақил бошад, чунин барномаҳоро Иван Ургант мебарад ки ҳама мешиносанд онҳоро. мо ин чизро пинҳон намекунем. масалан худам вохӯрдам бо Иван Ургант, мо вохӯрӣ доштем. медонед ин чӣ гуна пайдо шуд? ман асосан таваҷҷӯҳ намекардам ба Иван Ургант. вақте ки ман дар IFM кор мекардам, ҳатто акс мегузоштам, ягон аксе ки мегуфтанд ки о ба Иван Ургант монанд аст. ба Иван Ургант монанд дорад. бале шояд аз ҳамин лиҳоз бисёр нафарон фикр мекунанд ки ин имшабро кард, ин вечерни ургантро дуздид, ин ҳамаи чизро такрор мекунад мисли Иван Ургант. шояд ки ҳамин тавр бошад, вале ман фикр мекунам ки ҳар як шахсият ба худ хос хислатҳо дорад. мо хоҳ нохоҳ фарқ мекунем. хуб, аз суханони мубориз ман дарк намудам ки аслан бахт барои мубориз каме бошатам ба осонӣ хандидааст. бисёр хандидааст. вақтома дар зиндагии ман худамро ҳис мекунам ки як нафари толебаланд, хуштоле. аслан медонед баъзе таърихоти агар санъаткоронро мо варақгардон кунем, мисол ҳастанд ё буданд ки падар модари онҳо зиддият баён мекарданд. мисол намехостанд фарзандашонро дар ин ҷода бинанд. падар модари шумо? падари ман умуман зид буданд. аз аввал. вале имрӯз бошад тамоман нигоҳи дигар доранд нисбати фаъолияти эҷодии ман. бисёр вақт сарзаниш мекарданд ки ин кор барои ту дар кор нест, ин кори ҷиддӣ нест мегуфтам. ин корро ту бояд накунӣ. умуман ба фикри ин чизҳо ҳам нашав. ин кор аст ки ҷиддӣ нест. барои ҳамин ба сиёсатшиносӣ дохил шудани манам ин хоҳиши падари ман аст. ин хоҳиши шахсии ман нест. масалан падар модар чӣ коранд? падари ман ин нафар кишоварз ҳастанд. дар ҳукумати ноҳия кор мекунанд. агроном
ва модарам бошад муаллимаи забони русӣ. чизи дигарро ман қайд кардани ҳастам агар ман иштибоҳ накунам. Ман соли 2017 соли ҷавонон, соли хотирмонам буд барои дар ҳақиқатам соли хотирмон буд, зеро дар ҳамин сол якчанд дастовардҳои назаррас дар ҳаёти шахсии ман шуд. тавонистем ки дар фаъолияти эҷодии худ навгониҳои зиёд кунем. ман албатта дар назар доштам рости чиро бобати барпо намудани оила. бобати барпо оила, бале соли 2016 соли оила буд, вале мо гуфтем дар соли ҷавонон оила барпо мекунем. соли 2017 ман оиладор шудам. оилаи ман хуб аст, бисёр нафаре аст ки маро мефаҳмад, ҳамдигарфаҳмӣ мобайни мо ҳаст ва пеш аз ҳам муҳаббат аст. ин унсури муҳимтарин барои рушди оилаи солим дар ҷомеа. Як рӯзи, як шаб. Борис очень трудолюбивый человек, он может прийти на работу раньше всех и, соответственно, уйти даже после охранника, да? Вот. И от Бориса очень редко можно услышать, что он устал, хотя нет, я внесу такую небольшую ремарочку, от Бориса практически невозможно этого услышать, потому что человек очень трудолюбивый, действительно, человек ведет активный образ жизни, он пропагандирует здоровый образ жизни, что немаловажно для успешного молодого директора. Прежде всего, Борис очень внимательно относится к своим сотрудникам. В его коллективе, под его руководством, самое главное это то, что каждый может высказать свое мнение, это очень важно. Вохури деринтизор бо мухлисон. Диққат! Севинч Муминова бо шоу барномаи ҷадиди консерти худ меҳмони Душанбе шаҳр мегардад. Osmondagi oyim degan eding-a, go'zallikka boyim degan eding-a. Меҳру муҳаббати беандоза дар таронаҳои Севинч Муминова. Sen hayotimdagi yagonam yolg'izimsan men. Как я начал с ним работать, сразу стало же легко, потому что так как он молодой, он понимает уже все, мыслит по-новому, так же, как и мы все. Вот хотим что-то привнести новое, это у нас всегда получается, поэтому очень легко с ним работается. Большие перспективы у него, думаю, все у него получится. У нас отличный коллектив, он собрал отличную команду, которая, я думаю, в будущем очень многого всего добьется. дӯстони азиз, мо ҳамроҳи Мубориз аз Лаф радио баробар омадем ва ман ин навбат аз Мубориз бозам пурсон шудани ҳастам ки ин навбат куҷо рафтани ҳастем, боз чӣ корҳо дорад. Ишкале ки дидед, ман вақти зиёди хешро дар Лаф радио мегузаронам, зеро ки асосан бо пахши барномаҳо, бо сабти барномаҳо машғул ҳастем дар Лаф радио ва вақти асосии ман ҳамарӯза дар Лаф радио мегузарад. Зиёди вақти ман. баъзе рӯза мешавад ки аз сар то бегоҳ асосан вақти ман дар корхона мегузарад. мо худи ҳозир ки ҷонибек Муродов ба наздикӣ аз Киев омада буданд, яке аз дӯстои наздики ман ҳастанд. ба назди ҳамон кас меравем. Бояд хело шуд рости гап надидам, баъд аз чандин моҳое ки дар Украина буданд, айни замон мебинем. ман донистан мехостам ки имрӯз Мубориз Усмонов аз дастовардҳояш ва муваффақиятҳояш қаноатманд ҳаст. рости гап ман қаноатманд нестам. Чаро? барои он ки ба фикри ман ҳоло бисёр бояд кӯшиш кунам, бисёр бояд меҳнат кунам, зеро лоиҳаҳои бисёр дар фикри ман аст. бисёртар ҳамаи лоиҳае ки дар фикри ман аст, ин лоиҳаҳо пайвастагӣ доранд бо телевизион, яъне ки лоиҳаҳои телевизионӣ ҳастанд. масалан як қолаби муайян бошад ё ки фисади муайян бошад ки гӯяки 100% ту розӣ ҳастӣ, 50% ё ки ман мегӯям ки ман 10% аз корҳои кардаи худ розӣ ҳастам. зеро 90% дигар бояд ман кӯшиш кунам то оне ки вақт аст, то оне ки ҷавонам, зеро касби мо фикр мекунам ки то як муддати муайяни синну солӣ. ҳамагӣ чанд рӯз қабл як таронаи шуморо ман дарёфт намудам аз саҳифаи ютуб. умуман имрӯз яъне Мубориз мехоҳад ки дар ҷодаи овозхонӣ ҳам фаъолияти худро пеш барад. ёрад шавам ман, хомӯш мабош агар ман иштибоҳ накунам. бале ҳаст чунин тарона.
мо як тақрибан 5 тарона дорам ман ки таронаи ман шахсан худам эҷод кардам, оҳангашам аз худам, матнашам аз худам ва худам гӯш мекунам. Хеле ки мегӯянд не ин чиз чи аст? Индикоси фалсафаи мусиқавии ман аст. Ҳар як инсон, ҳар як мусиқачӣ, ман худамро наметавонам ки мусиқачии асил гӯям, барои ки ман ҳавасмандона бо ин чиз машғул ҳастам. Агар шумо гӯш карда бошед, ҳамаи он таронаҳое ки ман дорам, ҳамаи он таронаҳо бо асбобҳои зинда сабт шудаанд. Масалан, ҳам овози гитор, ҳам овози нақора, яъне барабан, ҳам овози дигар асбобҳои мусиқавӣ, онҳо ҳамаашон зинда сабт шудаанд. бошад. Шояд баъзан нафарон гумон карда бошанд ки мақсади мубориз даъват кардан ҳам ба тӯи маргҳо, ҳам ба ҳайси ровӣ, ҳам ба ҳайси овозхон ин нест. Ман барои шумо мегӯям, ин лоиҳаи мусиқавии мо, ин лоиҳаи тиҷоратӣ нест, тамоман лоиҳаи тиҷоратӣ нест ва ба тӯю ба ин чизҳо тамоман рабт надорад. Аммо ман шахсан худам тӯй меравам, бисёр не, вале ҳаст тӯй ва чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем сарчашмаи даромади асосии ҳар як нафари эҷодӣ ин бешубҳа маърака аст. Яъне ки тӯй ва дигар ҷашнҳои хушнудӣ, масалан консерт ё ин ки ягон чорабиниҳои бошукӯҳ мазз аз ҳамин чизҳо даромадааст асосан. ҳангоми ҷустуҷӯи чеҳраҳои нав, барномаҳои ҷолиб, шоу барномаҳо бо Мубориз Усмонов шиносоӣ пайдо кардам. Чун дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол ҳастам, доимо аз кори Мубориз дар саҳифаҳои иҷтимоии Фейсбук ва Инстаграм бархурдор будам ва медонистам ки ин шахс ҷавони замонавӣ ва ҷаҳонбинӣ васеъ дорад. Чун журналист доимо бо ӯ шинос шуданро шояд орзу мекардам, мехостам бо ӯ ҳамкорӣ кунам. Аммо аз тарафи Муборизам ин иқдомҳо будааст ва Мубориз иқдом аввалинро худаш гирифта бо мо дар тамос шуданд ва гуфтанд ки шунидем ки шумо сармуҳаррир эълон шудед ва мехостем бо шумо ҳамкорӣ кунем ва мо як лоиҳаи ҷадид дорем. Мубориз лоиҳаро худашон сабт карданд, беёрии телевизион омода кардан, банду баст, ҳамаро омода кардан, сипас омаданд. Шиносоии мо тақрибан охири моҳи май буд. ҳангоме ки барномаи Муборизро қабул кардем ва ҳангоми тамошои барнома ҳама дар ҳайрат мондем, чунки Мубориз таҷриба дар телевизионҳо надошт. ӯ ҳанӯз нав донишгоҳро тамом карда буд. барнома дар сатҳи касбӣ омода шуда буд ва ҳамзамон замонавӣ. Бе ягон шубҳа мо барномаро қабул кардем ва дар эфири телевизиони Тоҷикистон пахш кардем. Ва ин аввалин барномаи имшаб буд. Мубориз шахсияте ҳаст ки аз дигар нафарон, аз дигар журналистон ба куллӣ фарқ дорад. Кадом хислати Мубориз ба ман писанд аст, ӯ нисбати худаш сахтгир аст. Доим дар болои худ кор мекунад. Шабона рӯзӣ дар кадом лаҳзае ки набошад ман дар тамос бошам, агар ки ман ӯро ҷустуҷӯ кунам, мани сахтгир ҳастам нисбати ӯ. Ҳангоме ки доимо ман ӯро ҷустуҷӯ мекунам, мекобам, ё ӯ дар сабти кадом барнома ҳаст, ё дар кадом чорабинии фарҳангӣ фароғатӣ аст, ё дар агар ки лаҳзаҳои бекор бошад, ӯ ҳатман дар толори варзишӣ мо ӯро меёбем. Ҳамин хислати сахтгириаш нисбати худаш ҳамчун роҳбар, ҳамчун журналист ба ман писанд аст. ман инобат бисёр мехостам каме бошатам аз он замонҳо ҳарф занем ки мушкилӣ ба сари Мубориз омада буд. Аслан буданд ягон мушкилиҳои ҷиддӣ? Мушкилиҳои зиёд буд. Вақте ки ман ба шаҳри Душанбе омадам, ту дар ин шаҳр ягон нафар надорӣ. Ту ин шаҳр барои ту вақте ки ту навомадаӣ бегона аст. Ман барои шумо агар хоҳед мегӯям, дар ҷое ки ман зиндагӣ мекардам, дар хонае ки масалан пули шахсан ман мерасид барои зиндагӣ кардан, як хона буд, хонае ки тамоман ба пуррагӣ сохта нашуда буд. Фаҳмидед, хонаи замине ки ба пуррагӣ сохта нашуда буд, ҳавлӣ буд ва он масалан ҳамин замин буд, яъне ки цементе ки мо мегӯем, цемент буд ва дар бораи мо анамон алочае ки мо мегӯем ку алочаи масалан пасифаттарин алоча мо дар бораи мемондем. ман ҳамитар хоб мекардам. Курпача буд, вале ба ҳар ҳол хунук буд. Масалан яке аз ин ҳолатҳо то оне ки ман масалан
ровигиро сар кардам бутони ки вай будам хеле мушкилиё буд ҳамроҳи дӯстам Назарбек мо дар бозори Шомансур ки онро бозори Зелёна мегӯянд халқ бисёртар барои халқ маъмул аст мо дар оҷо помидор мефурӯхтем масалан аз минтақаи Қурғонтепа помидорро мехаридем ва баъдан ба инҷо оварда помидор мефурӯхтем боз чӣ коро уман гелос фурӯхта будем дар ёдам аст ҳамитар то оне ки масалан як ҷои кори масалан муайян то ин ки худамро пайдо кардам бо ин корҳоам машғул шуда будам зеро ки мард бояд ба волидайни худ ба хешовандони худ ба ягон нафари дигар доимо вобаста набошад нигоҳи шумо ба он шахсоне ки мисол дар як кулба менишинанду фақат хаёл ки ин корро кунам пеш мерафта бошад ба он кор дастанам чӣ мешуда бошад нигоҳи шумо ба анами шахсон чӣ гуна аст нигоҳи ман ба чунин шахсон бевосита хуб нест зеро инсон орзуҳои зиёд дорад мақсадҳои зиёд дорад дар сараш ҳар гуна фантазияҳо дорад масалан ҳар як нафар худро баъд аз 10 сол баъд аз 5 сол ё ки худи пагоҳ дигар масалан хубтару беҳтар мехоҳад дидан барои ҳамин ман мегӯям ки бисёри нафарон айни замон аҳамият дода бошед мехоҳанд ки масалан ба ягон ҷо кор мехоҳанд даромадан мепурсанд ки маблағаш чӣ қадар аст намепурсанд ки чӣ кор кардан лозим аст аз ман чӣ вобастагӣ дорад бояд ман худро чӣ гуна ташаккул диҳам ки ба ин кор маро қабул кунанд ё ки ман мартабаи кории худро ба пеш барам танҳо маблағ ман фикр мекунам ки ҳеҷ вақт аз қафои маблағ шудан лозим нест аз қафои пул шудан лозим нест инсон бояд дилхо коре ки мекунад пеш аз ҳама онро дӯст дорад ва бо ҳавас иҷро кунад ва он гоҳ ҳатман пул мешавад ба фикри ман мубориз як нафаре аст ки бо мусоҳибони худ метавонад як суҳбати хубе оруста бошад суҳбате ки барои бинандагон албатта дилчасп аст қобили қабул аст лоиқи тамошо аст ва дар ин муддат ки мо якдигарро мешиносем ҳамкорӣ мекунем якчанд барномаҳои хуби консертӣ чӣ барномаҳои тиҷоратӣ чӣ барномаҳои фарҳанги фароғатӣ якҷо таҳия ва пешниҳоди тамошобинон кардем ки албатта аз ҷониби бинандаҳо баҳои баландам гирифтанд ва кор кардан бо мубориз танҳо ҳаминро гуфтан мехоҳам ки барои мо яъне ҳам қобили қабул аст ҳам осон аст ва ба ӯ дар оянда барои пешрафти кори худаш пеш аз ҳама қулаҳои баланди парвоз ва дастовардҳои тоза ба тозаро албатта барои ӯ таманнӯ мекунам. намедонам шумо ба рӯзи муборизи азиз чӣ гуна баҳогузорӣ карда истодед ба ҳар сурат дар фарҷоми барнома ба мо муяссар гардид ки боз ҳам бо чеҳраҳои шинохтаи ҷумҳурии тоҷикистон суҳбат ороем ки инам бошад ба ҳар сурат ҷонибек муродов хуш омадан ба ҷумҳурии тоҷикистон агарчи шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон бошед ҳам вақтҳои охир дар Украина ҳастед ба ҳар сурат хуш омадед бори дигар Дамирбек Олимов бисёр шод шудем аз дидори шумо аз дидори Муборизҷон ва аз дидори тамоми мухлисоне ки моро аз оинаи Нилгун тамошо мекунанд ва ба ҳамаи шумо салом мана имрӯз рӯзи Муборизҷон дар бари Муборизҷон ҳастем мисли бародар мисли дӯстонаш рости гап вақте ки бо ин кас ҳамсуҳбат шудем ман гуфтам ки мо тақрибан як 6 моҳ мешавад ки акои Ҷонибекро надидем акои Дамирбекро мо ҳар ҳафта мебинем зеро ки агар шумо ба Украина рафта бошед Дамирбек Васқуҷан ба Душанбе омада истодаан оҳиста оҳиста ҳар рӯз заминҷа қариб ман бароям ҷои холӣ кариб рафтам ки Дамирбек ҷои мана гирад гумон мекунам ки шумо ҳам хабардор ҳастед ки Мубориз дар радифи ровигӣ имрӯз
оҳиста оҳиста ба овозхонӣ ҳам даст дада истодааст. Муборис шумо ба сухан додана майлаш ва сухан дод инам як кори калон. вале инам дар таърихи барномаи мо бори нахуст аст ки мо аз рӯзи ҳамкасба мо маълумот дода истодем. Беҳтарин. аз рӯи рови якум бор фақат дар бораи сарондор мекардам. Хелаш хебда. Агун аз ино писнада. ай ман мегӯям шумо рафтед ҷои шумо мубориз нигара шуд. бошад уман нисбати овозхониаш чӣ гуфта метавонем? бори ҳам шунидед сурудҳояшро? Як ду суруд бироварда буд ку. Як суруд бироварда буд, неки аз баси ки ба фикрам кораш зиёд, як бора ҳама корро ба анҷом расонда наметавонад. лекин фикри ман аку мубориз ба ами ровиягӣ бисёртар зеб дорад. ҳар кас аку бояд зеби худаш кори худаша кунад ҳар кас. Не ман ин таронаҳо ман суруд хонад ҳар кас. як чиз дигаро шумо ҳамият дод ки баъзеҳо ки ман тарона хондам зебаров ҳам тарона хондам. Ахай мо айби шумо. Не таронахонӣ ягон айбаш нест, лекин чӣ хеле ки ровиягӣ мезебад ба мубориз. имрӯз мана яке аз беҳтаринҳо масалан дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама мешиносанд, ҳама писанд мекунанд ва ҳар як маъракаву тӯю консертҳоя обод мекунад, дили халқа ёфта истодааст. ин худаш як пешравӣ калон. яке якбора муборизҷон наметавонад ҳама тарафа, манам якбора наметавонам ҳам ҳунарманд шавам, ҳам бизнесмен шавам. барои ҳамин мо ҳар як тему бояд ҳамун корро мо кунем ки аз баҳраш 100% гузашта тоем. офарин кори худро хуб анҷом медиҳад, дар кори худ профессионал аст. шахсе ки дар кори худ профессионал бошад ва анҷомаш хуб мешавад. мас ба мубориз чӣ тавсия? агар ягон тавсияи дӯстона, ягон тавсияи бародарона бошад ба чашм, чаро ки намубориз ба фикри ман. муборизҷон ман аз ноҳияи ашт баромада имрӯз тамоми ҷумҳурӣ мешиносад. масалан инам кори осон нест. имрӯз масалан тамоми ноҳияи ашт бояд фахр кунанд ки ҳамчун муборизҷон баромада ҳам аз номи худаш, ҳам аз номи тамоми деҳааш ба тамоми тоҷикистониён ба мардуми Тоҷикистон як обрӯи баланд пайдо кард. ва мо ҳам фахр мекунем ки ҳама хеле талантҳои беҳтарин дорем мисли муборизҷон. ва мубориз тамоми пешравиҳоя орзу мекунам. дигдор ки тамоми чӣ орзую ҳаваси дар дил дорад, худованд ҷомеъ амал кушонад. фақат кор, боварӣ ба худ, дуои халқ, дуои падару модар. фикр мекунам ба ҳама орзуаш мерасад. ташаккур. чӣ мегӯяд бародари азизи мо? маънои мубориз худаш шуҷоъу далер будааст. шуҷоъу далер будааст. мубориз дар зиндагӣ ҳам мубориз аст. ва ман мехоҳам ки мубориз ҳамчун дар фарҳанги Тоҷикистон як истораи дурахшона аст ҳозир. ин истора ҳеҷ гоҳ хомӯш нашавад, фақат дурахшида истад, фақат ба хизмати мардум бошад. ман ҳамчун дӯст, ҳамчун бародар, ҳамчун додар ба мубориз фақат пешравӣ, бурдбориҳо ва ба аввалаш ба падару модарашон ман бисёр раҳмат мегӯям ки чунин фарзандро офаридам ва хизмат кард истодааст барои мо. ин барои мо кифоят. чунин суханҳо мубориз суб сурх шуд. ин суханҳо аз таҳти дил, бале, сидқа. шумо медонед ки вақте ки ман шуморо пешоз гирифтам ино сабт кардан ҳамаш аз суб. сабт кардетон шумо? то шератон. муборизам хуҷам биёд шумо сабт мегирем. асаи ҳамун дӯстӣ ҳамин аст. бошад. албатта бинандаҳои азизу арҷуманд аз фурсати муносиб истифода бурда ҳам тавсия, ҳам насиҳат додем, ҳам маслиҳатҳои муфид буд аз ҷониби чеҳраҳои шинохта, аз ҷониби бародарони азизи мо, ҳам бародарони азизи муборизи азиз ки дар паҳлӯи мо аст. ман аз фурсати хулла истифода бурда аз номи кулли бинандаҳои барномаи як рӯзи якшаст ва телевизиони танин ба ҳар сеи шумо парвозҳои баландтарини эҷодиро хонастам ва имрӯз мефахрему меболем ки мисли шумо мана имрӯз фарҳанги мо тоҷикоро берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифӣ намуда истодед ва ман таманно мекунам ки онҳое ки маст дар ҳамин ҷода ҳавасманд ҳастанд ба қуллаҳои шумо расида бошанд. Амин. Ташаккур. Ба шумо ташаккур, ба барномаатон, ба тамоми мухлисоне ки ҳозир моро тамошо мекунанд. ҳамеша саломат, сарбаланд. мо ҳамеша дар хизмат шумо. ташаккури зиёд мегӯям барои шумо Маҳмудхон ки имрӯз як рӯз маро тоқат кардед пеш аз ҳама. ман намедонам то чӣ андоза шавқовар буд рӯз ҳамроҳи ман ё ин ки не, вале умед баро мебандам ки шавқовар мешавад. ман барои бинандагони телевизиони танин пеш аз ҳама хушбахтӣ хонам ва саломатӣ, зеро унсури муҳимтарин дар ҳаёти ҳар як нафар ин саломатӣ аст. ва фикр мекунам ки дигар унсурҳое ки барои зиндагии
лозим ҳастанд ва мо аз онҳо вобастагӣ дорем. Ин чиз амалӣ мешавад агар ки инсон солим бошад, яъне ки танаш сеҳат бошад. Пеш аз ҳама барои барномаи ҷолиби шумо ки як ровӣ воқеан ҳам соҳиб касб ҳастед ва бешубҳа услуби хосаи худро доред дар сабти барномаҳо ва алалхусус миннатдории хешро ҳар сипосро баён мекунам ба роҳбарияти телевизиони Танин, ба акай Шермуҳаммад ва ташаккур мегӯям барои бародарони гиромӣ қадри ман, аки Ҷонибек, аки Дамирбек. Мо бениҳоят шод ҳастам, зеро дар зиндагӣ нафароне ки масалан бо ҷони ту наздик бошанд, ино кам ҳастанд ва нафарони самимӣ дар зиндагӣ воқеан кам ҳастанд. Ман фикр мекунам имрӯз он чизе ки ман барои шумо нишон додам, бо он нафароне ки дар зиндагии худ шуморо шинос кардам дар тӯли рӯз, ин нафароне ҳастанд ки ман онҳоро самимона ҳурмат мекунам, самимӣ ҳурмат мекунам. Намегӯям ҳар он чи мо хостем наон мешавад, ҳар он чи худо хост тамом мешавад. Дар ҳақиқат рӯз худованд худаш мои сарҷам кард. Дар ҳақиқат дилон наздик пешнавидам Борисҷон ба шумо, ба ҳамаи шумо. Бигзор ки ҳама ба орзуи ҳавасомо расем. бидуни ягон шакку шубҳа гуфта метавонам ки дар радифи гурӯҳи эҷодии барномаи як рӯзи як шахс, онҳое ки аз он тарафи экран моро ҳамроҳӣ карда истоданд, аз дидани чеҳраҳои нуронии шумо аз сидқи дил хурсанд ҳастанд. умедваром мебандем ки чунин ҳастанд. бинандаҳои азизу арҷманд, ман дар ҳамин ҷо гуфтанӣ ҳастам ки ин буд барномаи як рӯзи як шахс, ин буд як рӯзи Мубориз Усмонов. Ташаккур. албатта бидуни камбудиву нуқсон душвор аст. агар шумо ҳам дар барномаи мо ягон камбудӣ, ягон нуқсонро пай бурдед, ман аз номи худам, аз номи гурӯҳи эҷодии барномаи як рӯзи як шахс ва аз номи Муборизи азиз маъзарат ва кӯшиш мекунем ки дар барномаҳои минбаъда анамин камбудиву нуқсонро аз байн барем. бори дигар сидқан чӣ таманниёт? Таманниёти асосии ман барои тамоми тамошобинон ин рӯзи маро, ман метавонам гӯям, калимаи манро ман инқадр дӯст намедорам, вале ба ҳар ҳол ин рӯзи маро тамошо кардед, ин тамошои хуш барои ҳар як шумо пайваста телевизиони Танинро тамошо кунед ва ман гуфтаниро дорам ки мақсадҳо, орзуҳо бениҳоят ҳам зиёд ҳастанд дар марҳилаҳои навбатии зиндагии ман ва худо хоҳад мо дар рӯзҳои наздик, солҳои наздик бисёр лоиҳаҳои телевизионӣ ва радиоӣ пешниҳод мекунем. ҳамаи он кӯшишу ҳаракате ки мекунем танҳо барои навгонӣ ворид кардан ба олами телевизион ва радиои тоҷик. Ман бисёр мехоҳам ки телевизион ва радио дар Тоҷикистон рушд кунад. як чизи дигарро ман бисёр мехостам. Хуш. ман аввал пеш аз шумо ҳарф мезанам. аҳсан ба он падару модаре ки Муборизро тарбия карданд. Ташаккур. Ташаккур зиёд. ки шабу рӯз тамоми 24 соат дуоӣ нек мекунанд ва дастгирӣ мекунанд. аз сидқи дил чӣ гуфтани ба анамон ду фариштаи хона? ман як калима мегӯям ки раҳмат ва доимо бошед. ҳамин чиз кифоя аст. бинандаҳои азизу арҷманд, бо барномаҳои навбатии шабакаи Танин ва бо барномаҳои навбатии як рӯзи як шахс бошед, бо мо бошед. мо шуморо дӯст медорем аз сидқи дил самимона.